Дуруд ба кулли мухлисони барномаҳои телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси Хурсандам. Рафтем. Дар мо як гап ҳаст, ку мегӯянд тақдират баландӣ кард, ба чизе ноил мешавӣ, накард худатро ки кушӣ, ба ҳеҷ чиз ноил нахоҳӣ шуд. Ҳамин гуфтаҳоро дар вазъияти феълии футболбози номдори дастаи Вулверхэмптон Адама Траоре метавон исбот кард. Дар дунё нест футболбозе, ки нахоҳад дар мунтахаби кишвараш бозӣ кунад. Ба ҳамин маънӣ Адама Траоре барои аввалин бор ба мунтахаб даъват гардид ва қарор буд дар бозиҳои Лигаи миллатҳо бо мунтахабҳои Олмон ва Украина дебют намояд. Аммо дар боло гуфтем, ку Траореро бетақдирӣ ёр шудааст ё касе пеши роҳашро баста, ки дар санҷиши тиббӣ дар вуҷуди ӯ нишонаҳои коронавирус ошкор гардид ва ӯро аз сафи бозингарони мунтахаби Испания берун карданд. Хулас, Траоре дар мусобиқаи Лигаи миллатҳо мунтахаби Испанияро кӯмак кардан наметавонад. Охир ҳамин Адама Траоре тақдир медошт, аз дастаи Барселона мерафт. Ҳабиб Нурмагомедов, размгари доғистонӣ, бо як навори гузоштааш дар Инстаграм дар як шабонарӯз 2,5 миллион тамошобин пайдо кард. Акнун бо як ҷумла қиёс, дар мо як блогер агар навораш 100 ҳазор тамошобин гирад, ӯ ситора аст ва бо ӯ дигар гап зада намешавад, ба қавле худро нофи замин мегирад. Акнун ман ба як чизи дигар ҳайрон: чаро мо бояд аксу видеоҳои ситораҳоро тамошо намоем? Хулас, ғайбат кунам, гӯи гап бисёр, сари мақсад меравем. Ҳабиб Нурмагомедов дар як навор, ки шабона ба давидан машғул аст, чунин шарҳ навишт: тайёриҳо хуб аст, то рақобат 54 рӯзи дигар монд. Агар бекорӣ, пас ба давидан дар кӯҳҳо машғул шав. Ин ба ту ҳам нерӯи рӯҳӣ ва ҳам ҷисмонӣ мебахшад. Рости гапро гӯям, ин навор махсус барои ту ва ҳамон мурғобии қабидаи ту аст, Ислом Махачев. Ёд дорӣ? Навиштааст Ҳабиб Нурмагомедов дар ишора ба Ислом Махачев. Ислом Махачев рӯзи 9 май дар як баҳси интернетӣ ба Ҳабиб исбот карда буд, ки аз дарё метавонад бо даст мурғобиро қабад. Ин корро кард ва Ҳабиб акнун нав ҷавоб гардонид. Чаро мо бояд дилхоҳ навори ситораҳоро тамошо кунем? Нафаҳмидам. Бока Хуниорс, дастаи машҳури пойтахти Аргентина, ки дар он сӯи уқёнус яке аз дастаҳои сермухлистарин ба ҳисоб меравад, қарор буд рӯзи 17 сентябр дар доираи рақобатҳои ҷоми Либертадорес бо дастаи Либертади Парагвай рақобат мекард. Ҳоли ҳозир тибқи оинномаҳо федератсияҳои футболӣ ҳар даста пеш аз оғози чемпионат ё мусобиқаи дигар бояд аз санҷиши тиббӣ барои коронавирус гузаранд. Дастаи Бока Хуниорс низ дар ин радиф аз санҷиши тиббӣ гузаронида шуд ва баргузории рақобати дар пеш истодаи дастаи аргентинӣ зери суол меравад. Медонед барои чӣ? Дар вуҷуди каму ғам не 19 бозингари дастаи мазкур нишонаҳои COVID-19 ошкор гардид. Сомонаи расмии даста дирӯз вазъияти феълиро расонаӣ кард ва аз мухлисон барои бепарвоӣ дар ин маврид узрхоҳӣ намуд. Агар онҳо то 17 сентябр ҳайати дастаро пурра ва бидуни ягон мушкилӣ пешниҳод накунанд, пас онҳо ба бохти техникии даста рӯбарӯ хоҳанд шуд. Аҷаб дарде! Ягон ҷоя дард намекунад, лекин ту бемор ҳастӣ. Бечора бозингарони Бока Хуниорс эътироз доранд, ки мо бемор нестем, аммо одамон ба тест бовар мекунанд, ба одам не. Шумо аллакай медонед, ки Ибрагимович шартномаро бо дастаи Милан тамдид кард ва ин навбат соҳиби рақами дӯстдоштаи худ 11 гардид. Баъде аз МЛС баргаштан ӯ таҳти рақами 21 бозӣ мекард ва ба гуфти худаш яке аз сабабҳои нобарор шудани баргашташ ҳамин рақами 21 будааст. Шумо ба ҳамин хел чизҳои хурофотӣ бовар доред? Масалан, як дӯсти ман агар рӯзе футболкаи Аршамиро напӯшад, ба гуфти худаш бозӣ карда наметавонад. Одамон ба ҳар чӣ боварӣ доранд ва Ибрагимович ба рақами 11 эътиқод доштааст. Ӯ қайд кардааст, ки ман рақами 11-ро гирифтам, чун мухлисон маро бо ҳамин рақам мешиносанд. Ман бо рақами 21 худро Ибрагимович эҳсос намекардам, як бозингари эҳтиётӣ. Акнун ман бо рақами 11 бозӣ мекунам ва ваъда медиҳам, ки ман дастаи Миланро ба он сатҳе мебарорам, ки қаблан дошт, гуфтааст Ибрагимович. Ибрагимовичи азиз, миллиардерҳои чинӣ миллиардҳои худро сарф карданд, ки Миланро ба сатҳи қаблаш баргардонанд. Онҳо натавонистанд. Шумо бо ҳамин футболкаи рақами 11 доштаатон ин корро аз куҷо мекунед? Даниэл Кормье, собиқ чемпиони ду вазни рақобатҳои UFC, бо як хабари нохуш дили мухлисонашро озурда намуд. Кормье дирӯз дар саҳифаи инстаграми хеш аз ҷанбасти карьераш ҳарф зад. Ман дигар муҳориба нахоҳам кард. Дар тӯли фаъолияти хеш аввалин бор аст, ки ду маротиба пайҳам шикаст мехӯрам. Ягона сабабе, ки ман дар рақобат бо Миочич шикаст хӯрдам, ин сину соли рафтаи ман аст. Бо вақт ҷанг эълон кардан намешавад. Дар 41-солагиам ман бо чемпиони вазни сангин рақобат кардам, ба андешаи оне, ки дар раунди дуюм ғолиб меоям. Ман мехостам ғолиб оям ва то ҳозир ба худ бовар мекунам, ки ман метавонам Миочичро шикаст бидиҳам, лекин мисле ки ҳама чиз зидди ман баромаданд, ба хулосае омадам, ки дарҳоро барои худ бубандам. Ҳамааш тамом шуд. Ман ҳамаи инро ёд мекунам. Ҳафтаҳои пеш аз рақобат беҳтарин лаҳзаҳои зиндагианд, вале бояд донист, ки як рӯз ҳамааш тамом мешавад. Бо алам чунин суханҳоро Даниэл Кормье навиштааст. Бешубҳа, Даниэл Кормье ба рамзи UFC табдил ёфта буд. Бе ӯ тасаввур кардани UFC амри маҳол аст. Мо ҳам туро ёд хоҳем кард, дисии бузург. Чанд рӯз пеш сархати расонаҳои иттилоотиро хабари рақами 10-ро соҳиб шудани Мартин Брейтвейт дар Барселона пур карда буд. Ба иттилои манбаи номаълум, гӯё Брейтвейт аз раҳбарияти бошгоҳи Барселона хоҳиш карда бошад, ки баъди рафтани Месси рақами 10-ро ба ӯ бидиҳанд. Имрӯз дар нишасти матбуотӣ суоли аввалини рӯзноманигорон ба Мартин маҳз ҳамин буд. Брейтвейти бечора қасам мехӯрад, ки ман дар ин маврид чизеро намедонам. Одамон аз худ чиҳое намебуфанд. Ман аз раҳбарияти бошгоҳ чунин хоҳиш накарда будам. Ин нисбати Месси ноэҳтиромӣ мешавад. Одамоне, ки чунин афсонаҳоро мебофанд, маълум аст, ки онҳоро касе эҳтиром намекунад. Дар мавриди Месси ҳоло дар ҳама ҷо менависанд, вале бовар кунед, ман дар ин маврид чизеро намедонам. Лео яке аз беҳтарин футболбозони дунё аст. Албатта, ки рафтани ӯ дар даста таъсири бад мегузорад. Умедворам, ки ӯ намеравад, вале намедонам, ки дар дохил чӣ гап аст. Дар бораи оне, ки чизеро намедонам, ҳеҷ чиз гуфта наметавонам, гуфтааст Мартин Брейтвейт. Охир, бародаро, Брейтвейти бечора дар ҳамун даста ба як азоб бозӣ мекунад. Ӯро чӣ, ӯ рақами 10 чӣ? Ақаллан Гризман мегуфтед. Ба ҳамин тамом. То дидори навбатӣ, хайр.